қаҳрамони барномаи навбатиамон Самиалло Саидов дилбохтаи якарбаи шарқии Ушу мебошад. Дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ мавсуф тавониста бо амалу ҳаракатҳои зебо дар Федератсияи Ушуи ҷумҳурӣ эътибори хусаро пайдо кунад. Агар дар бобати ташкили Федератсияи Ушуи кишвар ҳарф занем, ёдовар мешавем ки зодаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол аст. Аниқтараш соли 1999 ҳамчун федератсия ба фаъолият шурӯъ намуд. Бояд тазаккур дод ки Ушу дар солимгардонии мардум таъсирбахш аст. Маркази Ушу дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ҳамзамон ба ин нави якарба дар дигар минтақаҳои кишварамон таваҷҷӯҳи хуса зоҳир карда мешавад. Саидов Самиалло аз соли 2015 бо таҳти роҳбарии ман машқу тамрин мекунанд ва тӯли ин қадр солҳо бо Саидов Самиалло хеле дастовардҳо хеле мазарростро нишон додааст ва дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва мусобиқаҳои Осияи марказӣ иштирок карда ва натиҷаҳои хуби варзиширо нишон додааст ва мо бо Саидов Самиалло ки машқҳои дастаҷамъӣ бисёр мегузаронем. Ман хурдсол будам ва рафиқони ман дар намуди варзишҳои ҳар гуна машғул мешудам ва як хеле дӯстонам бар ин намуди варзиш машғул мешудам ва сазорҳои ҷойҳои хеле намоён мешудам ва ман завқманд шудам ба ин намуд варзиш даромадам. яъне ки ин намуди варзишро интихоб намудед ҳамин тавр. хуб вақте ки шумо 7 сол доштед, фикр мекунам ки ин бисёр як синни соле аст ки на ҳар як шахс метавонад дар ин синни сол азудаи иҷрои усулҳо барояд, азудаи оне ки он усулҳое ки аз ҷониби мураббӣ ба варзишгар нишон дода мешавад, азудаи онҳо ба хубӣ барояд ва сабру таҳаммулпазиро ихтиёр кунад. ва чӣ гуна шумо дар ин синну сол машқу тамрин мекардед ва чӣ гуна сабр мекардед? Дар аввал мушкил буду, вале оҳиста-оҳиста ба ман хеле осон гардид. Хеле хуб. ва мехостем бифаҳмем ки муддати чанд рӯз ё ин ки чанд моҳ шумо машқу тамрин кардед ва баъдан ба мусобиқаи аввалини худ роҳ ёфтед? Ман аввалин бор тӯли 3-4 моҳ машқу тамрин карда маро ба ин мусобиқа пешниҳод кард ки ин мусобиқаи ниҳоявӣ буд. вақте ки дар аввалин мусобиқаи худ баромад кардед, дар вазни чанд кило баромад кардед ва чанд рақиб доштед, сазовори ҷои чандум шудед? Ман дар аввалин мусобиқа баромад кардам, 2 рақиб доштам ва якташро мағлуб кардам ва якташ шикаст хӯрдам. Ман дар вазни 27 килограмм баромад карда будам. вақте дар ин мусобиқа сазовори ҷои дуюм шудед, аз ҷои гирифтаи худ боварӣ доштед ки шумо мақоми дуюмро касб мекунед ё ки барои шумо муҳим ҷо гирифтан набуду, танҳо иштирок кардану танҳо қувваи худро санҷидан буд? Барои ман сараввал ҷо гирифтан муҳим набуд, танҳо қувваамро санҷидан муҳим буд. хеле хуб. ва вақте ки сазовори ҷои дуюм гардидед, аз ҷои гирифтаи худ то куҷо розӣ будед? Сараввал ман ҷои дуюмро гирифтам, хурсанд будам ва ба худам мақсад гузоштам ки ин дофи дигар ҷои дуюм не, ҷои якумро соҳиб шавам. вақте ки дар мусобиқаи аввалини худ баромад кардед, барои шумо мушкил набуд? Дар аввал ба ман мушкил буд, вале инҳоро пуштисар кардам. Дар аввал ба ман мушкил буду, аммо мураббиям Мавлон Сафар ба ман мегуфт сабр кунӣ, ин мушкилҳо пуштисар мешавад ва ман сабр карда ин мушкилҳоро пуштисар гардондам. тавре маълум шуд, Самиалло нозикҳои Ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров меомӯзад. худи Мавлон дар Федератсияи Ушу ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. мавсуф аз соли 2000 ба тамрин шурӯъ кардааст. аз соли 2008 то инҷониб масъулияти мураббигиро ба уҳда мегирад. вай довари дараҷаи ҷумҳуравӣ ва дорои камарбанди сиёҳ дараҷаи дуюм аст. номбурда дар тайёр ва омода кардани ушучони бо маҳорат низ муваффақ шудааст. аниқтараш шогирдонаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз худ таассуроти хуб боқӣ гузоштаанд. мо бо Самиалло дар як толор машқ мекунем ва вай писари хоксор аст. Самиалло ҳамаро ҳурмату эҳтиром мекунад. пас аз чанд моҳи машқу тамринҳо боз ба дигар мусобиқа рухсат гирифтед? Пас аз 5-6 моҳи дигар ба мусобиқаи шаҳрӣ рухсат ёфтам ва дар он ҷо баромад кардам. хуб, бехостем атрофи ҳамин мусобиқаи шаҳрӣ каме нақл мекардед. мусобиқа
дар шаҳри Душанбе гузашт ва рақибони шумо аз кадом минтақаҳо буданд? хуб умуман чӣ гуна онҳоро шикаст додед ё ин ки онҳо шуморо шикаст доданд? бале мусобиқа дар шаҳри Душанбе гузаронда шуда буд ва ман дар он ҷо ҳарифони ман аз шаҳри Душанбе буда онҳоро мағлуб карда ҷои аввалро гирифтам. намуди ушу ба ду шоха ҷудо мешавад, ушу санда ва ушу тавлу. ва ҳастанд нафароне ки аз рӯи ушу санда баромад мекунанд, нафароне ҳастанд ки аз рӯи намуди ушу тавлу қувваи худро месанҷанд. ва мехостем бифаҳмем ки Самиалло аз рӯи кадом ин намуд қувваашро санҷид? ман дар ин мусобиқа дар вазни 27-28 килограмм баромад кардам ва аз намуди ушу санда баромад карда ва сазовори ҷои аввал гаштам. барои шумо кадоме аз ин намуд осонтар аст, ушу санда ё ки ушу тавлу? барои ман ушу санда осонтар аст. хуб ин чӣ гуна аст? каме шарҳ медодед? дар намуди ушу санда усулҳои дасту по ва усулҳои гӯштингро истифода бурда метавонем. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд, яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои тарзу усулҳои ушу аз акробатика маншаъ мегирад. албатта дар ибтидо ба Самиалло душвор афтод омадан баробар Самиалло намуди ушу сандаро интихоб кард, чун дар ин нави ушу истифодаи усулҳои маъмули варзиш маҳдуд нест. писандаш омад. Самиалло, мехостем дар бобати шароитҳои толори варзишӣ бифаҳмем. дар толори варзишӣ шароитҳо дар кадом сатҳ аст? шароитҳо барои мо хеле дар сатҳи олӣ аст, аз мо танҳо машқу тамрин кардан аст. хуб пас аз мусобиқаи ноҳиявию шаҳрӣ ҳар як варзишгар роҳ ба мусобиқаи ҷумҳуравӣ мегирад. ва кадом сол шумо ба мусобиқаи ҷумҳуравӣ роҳ ёфтед ва дар он мусобиқа чӣ гуна натиҷа нишон додед? соли 2017 дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ дар вилояти Суғ шуда буд ки дар он ҷо аз тамоми ҷумҳурӣ иштирок кардам ва ман дар он ҷо 4 ҳариф доштам ва бо онҳо қувваозмоӣ кардам ва сазоварҳои ҷои муайян гаштам. хуб дар ин мусобиқа шумо вақте қувваи худро санҷидед ва мегуфтед ки рақибони шумо аз кадом минтақаҳои ҷумҳурӣ буданд? рақибони ман аз минтақаҳои вилояти Хатлону аз шаҳри Душанбею Суғд инҳо буданд ва ба онҳо ман қувваозмоӣ кардам ва сазовори ҷои намоён шудам. хуб дар ин мусобиқа вақте ки сазовори ҷои аввал шудед чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт? хеле хурсанд шудам ва гуфтам ки ҳар кас меҳнат кунад роҳаташро мебинад. мураббии ҳамон Сафаров Мавлон ҳам ҷояш биёяд меҳрубон аст, ҳам ҷояш биёяд сахтгир аст. пайваста бо мо машқу тамринҳои зиёд мекунад ва моро бисёр дастгирӣ мекунад. новобаста ба машқу тамринҳои душвори ушу Самиалло тоб овард. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. албатта дар ин самт заҳмати мураббияш аввалин дараҷа аст, тавре ки ба мушоҳида расид қисми зиёди машқварзонро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад. зеҳни тез дорад ва бори аввал тӯли 3-4 моҳ машқу тамрин кард ки ба мусобиқаи ноҳиявӣ, яъне ки ман худам тавсия додам ки ба мусобиқаи ноҳиявӣ яъне ки иштирок кунад. дар он ҷо бори аввал буд ки Саидов Самиалло дар он ҷо иштирок кард ва гуфтем ки мо хостем ки як ҳунару маҳорати хуби варзиширо яъне ки санҷем ки чӣ гуна рақобат мекунем дар мусобиқаи ноҳиявӣ ҷои дуюмро гирифт. ин хеле натиҷаи хуб аст ва хеле аз ин ҷои дуюм гирифтанаш хеле хушҳол шуд ки ман дар мусобиқаи ноҳиявӣ яъне ки ҷои дуюмро гирифтам ва мо бо машқҳоро яъне ки тӯли моҳҳо машқҳоро зиёд намуда ва ба мусобиқаи шаҳрӣ рохат гирифт ки дар он мусобиқаи шаҳрӣ хеле натиҷаҳои хубро нишон дод ва ду ҳарифи худро мағлуб намуда сазовори ҷои аввал гашт. ин натиҷаи хуб аст. ҳамин тариқ Самиалло пас аз фаъолияти начандон тӯлонӣ мураббиашро водор сохт то ба майдони рақобат ворид шудану рухсат бидиҳад. мусобиқаи аввалини ӯ то дер боз аз хотираш зудуда нахоҳад шуд.
он сабқат барои Мавлон Сафаров санҷишие буд ва исбот месохт ки то куҷо гузарондани ҳамоишҳои таълимиву тамринияш ҳадафрас шудааст. Чун дар мусобиқаҳои дохил муваффақ шуд, акнун масъулияташ дучанд гардид. Аниқтараш ӯро мебоист то ҷиҳати муаррифӣ намудани шарафи варзиши тоҷик дар мусобиқаи Осиёи Марказӣ ширкат варзад. вақте ки бори аввал дар мусобиқаи Осиёи Марказӣ баромад кард ки дар байни кӯдакон иштирок кард ва хеле натиҷаҳои хубро нишон дод. Аз дигар давлатҳо хеле рақибони пурқувват ҳастанд бо он варзишгароне ки сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёр иштирок кардагианд ва натиҷаҳои хуби варзишӣ доранд ва бо онҳо рақобат кардан хеле мушкил аст ва ин Самиалло Саидов ба онҳо яъне ки рақобат кард ва ин натиҷаи рақобати хуб нишон дод ва о дастболо гардид. پس از مسابقه جمهوری من به مسابقه آسیا رخ گرفتم و در آنجا سال 2018 برآمد کردم که در آنجا 5 دولت اشتراک میکردم. یعنی در این مسابقه از دولت‌های آسیا اشتراک نمودند و تیاری چگونه بود؟ تا کجا اطمینان داشتید که در این مسابقه نتیجه خوب نشون میدهید؟ ما پیش از این با استادم با همراه مولان سفرов خیلی تیاری جدی دیده و با این مسابقه برآمد کردیم. تا کجا باوری داشتید که در این مسابقه سزاوار جای اول میشوید؟ چون این مسابقه در سطح بلند گذشت و در این مسابقه ورزشکاران پرقوت اشتراک کردند. هدف و مقصد شما یعنی امید شما تا کجا بود که نتیجه خوب نشون میدید؟ در این مسابقه رقیبان من از ازبکستان و از قرقیزستان، ترکمنستان بودن. من مقصد داشتم جای اول را بگیرم و حرکت کردم و مقصدم رسیدم. خیلی خوب. و البته دوستان عزیز همین است. هر یک نفری که حرکت میکند، مهنت میکند، زحمت و تلاش‌های زیاد میکشد و او حتما به مقصد و آرزو نیت‌های نیک خود میرسد. و سمیالو در یکم مسابقه آسیا شما سزاوار جای اول شده و پس از این تا جایی که ما آگاهی داریم باز در دیگر مسابقه‌های آسیایی هم شما نتیجه‌های نظررس نشون دادید. پس از این من بر مسابقه‌های جمهوری و شهری 3-4 مرکلات دیگر سزاوارهای جای نمایان گشتم و سال 2022 که در ولایت سوق چمپیوناتی هم آسیایی و جمهوری برگزار شده بود. در آنجا در هر دویش برآمد کرده و سزاوار جای اول گشتم. می‌خواستم بفهمیم که در مسابقه آسیا از روی کدام نمود شما هنرنمایی کردید؟ از روی اوشو سنده و یا اینکه اوشو تعالو؟ من در چمپیونات آسیا از نمودی اوشو سنده برآمد کردم. خب رقیبان شما پرقوت بودن یا اینکه برای شما شکست دادن آنها آسان بود؟ چگونه بود؟ از همه رقیب ارزنده از کدام دولت بود؟ از همه رقیبان پرقوت من از ازبکستان و قزاقستان بود که بسیار با مشکل بود با آنها رقابت کردن، اما من با مقصد داشتم و مقصدم نگاه کرده رقابت کردم و سزاوار جای اول گشتم. زیاده از 13 مدال طلا رو به دست آوردیم و این خیلی نتیجه خوب است. در سال 2022 در سال 2023 که ما تصمیم گرفتیم که با مشق‌های دسته‌جمعی رو خیلی زیاد نمودیم که در چمپیونات جهان که در دولت مردمی چین برگزار می‌گردد و دسته منتخب یکاچین جمهوری تاجیکستان در آنجا اشتراک نموده و از پرچم جمهوری تاجیکستان در عرصه بین‌المللی بلند بردارند. ба назар мерасад ки аъзои маҳфили ушу хоси писарон аст, вале бо ташаббуси масъулини федератсияи мазкур мусобиқаҳо байни бонувон низ гузаронида шуд ва маълум гардид ки духтарон ҳам барои фатҳ кардани музаффариятҳо чӣ дар мусобиқаҳои дохил ва чӣ берун аз марзи ватан қодиранд. далели ин гуфтаҳо метавонад чемпионати ҷаҳон бошад ки ба варзишгарони мо имкони ба даст овардани медал пеш омадааст. қаҳрамони барномаамон аз ин муваффақиятҳо воқиф аст.
ман дар соли 2023 мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок карда ва дар он ҷо боз ҳам сазовор ҷои аввал гаштам ва дар 2023 ман номзод ба устоди варзиш гирифтам. Яъне федератсияи ушу ва раисати кор ба ҷавонон меҳнатҳои маро қадр карда ва ман шаҳодатномаи номзад ба устоди варзиш додам. аз гирифтани шаҳодатнома номзади устоди варзиш рӯҳияи ман хеле баланд шуд ва мехоҳам ки дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда ва сазорҳои ҷои намоён гардам. номзад ба устоди варзиш ба Самиалло муайсар гардид. Аз тарафи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд ва хеле мо хурсанд шудем ва дар оянда бо Самиалло яъне ки нақшаҳо дар пеш аст ва мехоҳем ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бисёртар баромад кунад ва ҳунарати маҳорати худро нишон диҳад. хуб мехостем дар бобати таҳсил дар мактаб бифаҳмем ки дар мактаб чӣ гуна хониш доред, чӣ гуна таҳсил доред, умуман ба кадом фанҳои дақиқ бисёртар аҳамият медиҳед? бисёртар ман шавқо ҳастам ба фанҳои алгебра мебошад ва ман дар мактаб ба баҳои хубу аъло мехонам ва ман дар вақтҳои хулигиам китобҳои бадеӣ мехонам. дар риштаи варзиш мехоҳам чемпиони ҷаҳон шавам ва парчами давлатамонро баланд бардорам. чуноне ки қаблан зикр кардем, Самиалло машқи ушуро аз синни 7 солагӣ шурӯъ карда дар чандин мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ва ҳатто сатҳи байналмилалӣ дошта фаъолона ширкат варзидааст. аз ин хотир масъулин дар оянда аз вай умедҳои калон доранд ва мақсади аввалин дараҷаи онон бештар сафарбар намудани Самиалло ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта мебошад. аслан дар пеш ушучёни тоҷикро як қатор мусобиқаҳои хурду калон мунтазир аст. яке аз сабқати бонуфуз ин чемпионати ҷаҳон дар кишвари мардумии чин аст. умедворем ки имтиҳонҳои ҷиддии минбаъда ба қаҳрамони барномаамон муваффақияту пирӯзиҳои нав ба навро ба бор меорад.